сайти шумо додаҳо аст. Ин чӣ маъно дорад? яъне ин маҷмӯи захираҳо нигоҳдории пешниҳод кардан, яъне дар маҷмӯъ ин номи тоҷикист, яъне маҳз номи миллӣ аст додаҳо, яъне ба истлоҳ як база мешавад. бинобар ҳамин аммо муҳтавои камтар калонтар аст, яъне дидгоҳаш камтар васеъ аст, ба истлоҳ объективӣ аст. ҳар як фарзанде ки оиди истиқлолият, истиқлолу озодӣ маълумот дорад ё ки мехоҳад маълумоте бигирад, бояд ира бидонад ки мо Тоҷикистон аллакай миллати 10 миллиона шудагем, 10 миллион аллакай мо убур кардем ва мо давлати соҳиби истиқлол ҳастем. Чанд сол аз вуҷудият дорад? маҳз системаи додаҳо мо аз соли 2018 сол ба рисолаи докторӣ шурӯъ кардем бо устоди зиндаёт академик Зафар Ҷураевич ба хотири амнияти иттилоотӣ ва ягона чизе ки мо тавонистем рӯи кор овардем, яъне ки нигоҳдорӣ, захира кардан, нигоҳдорӣ ва пешниҳод кардан маҳз бо хотири дастгоҳи худи мо, яъне бо хотири як дастгоҳи бевосита, яъне на Google бошад, на Яндекс, на як системаи ҷустории бегонагону аҷнабиён бошад, маҳз аз худ мо бошад. яъне ин дар маҷмӯъ шид як система. ба ҳамин хотир баъд майда мо таҳлил кардем, ин дар тӯли як рӯзу дуруст шидагӣ нест. 10 солаҳо мо фақат омӯзиш гузаронем ки барои чӣ масалан як системаи Google ё ки Яндекс ё ки дигар системаҳои ҷусторӣ нуфузи хушона дар дигар давлатҳои бо истиқлол ё ки дорои истиқлол додагианд. аммо аксаран аҳамият наметиҳад ина, аммо ира бояд сахт ҷиддӣ назорат кард ки ҳар маълумоте бо воситаи онҳо ки мо додагирифт мекунем, онҳо албатта дар онҳо захира мешаванд ва албатта метавонанд онҳо ҳар замон метавонанд бубанданд ё ки буфурӯшанд ё ин ки суистифода кунанд аз ин бадагӣ, аз ин иттилоот. масалан агар мо оиди аслан як манфиати миллӣ аст, агар мо оиди ина манфиатҳои миллӣ агар ина дархост кунем, мо дида мебароем ки чӣ барои мо пешниҳод мекунад. масалан ҷавонон ба ҳифзи манфиатҳои миллӣ, сомонаи ҷавонони Тоҷикистон, манфиатҳои миллӣ дар раванди соҳибистиқлолӣ, ина вазорати корҳои дохилӣ сомонаи расмишон, ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар муносибатҳои байналхалқӣ, яъне дар саҳифаи ё ки дар сомонаи равшанфикр, ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар донишгоҳи ё ки дар саҳифаи расмии Гулистон ва баъдан ҳамин гуна сомонаҳое ҳастанд ки оиди дилхоҳ маълумоте ки шумо дархост мекунед барои шумо пешниҳод мекунанд. ҳар дархосте ки шумо пешниҳод мекунед бо воситаи системаи ҷустории миллӣ, ин ба ҳам захира, ҳам нигоҳу бин, ҳам дар оянда барои пешниҳод кардан ё ки барои масалан истифода кардан қулай ва хубтар мебошад нисбат ба системаҳои ҷустории бегона. одаме ки дар уман дар Тоҷикистон дар тамоми ҷаҳон зиндагӣ мекунанд, аммо телефон доранд, ҳамин телефон як чипи нест ки дар сари ӯ мондааст. ба фикри шумо ин барнома аст. бибинед масалан фарз кунем ки Хитой барномаи таҳия кардаи тиктоки худша баровард. нигоҳ кунед, дар ҳудуди Хитой он дигар тарзи кор дорад, аммо дар Тоҷикистон дигар кард. дар ҳудуди Хитой баъд аз соати 20 кор намекунад ва ҳар касе ки масалан ҳар кӯдаке ки истифода бурд ё ки ҳар як ҷавони ҳар як истифодабарандае ки маҳдудият дорад, мисли дарс фарз кунем ки аз 45-50 дақиқа иборат аст, баъд аз ҳамун 15 дақиқа истироҳат метиҳад ва ҳар саҳифаҳои фаҳшо фоҳишагӣ дар оҷа баста шудагианд расман. аммо дар Тоҷикистон ин нест. чӣ вақт кард? не шумо фикр кардем барои чӣ? барое ки онҳо мехоҳанд ки аз дар ин ҷо истифода барӣ, яъне ки трафик интернет дар ин ҷо оиди мо дар барномаи онҳо зиёдтар бишавад, аммо барои насли хушона қавӣ кардан, дуруст кардан фарҳанги истифодаи техникишона хуб кардан. аммо дар ин ҷо мо мактаби надорем фарҳанг дуруст кунем. мо мехоҳем мактаба таъсис бутем. кай имрӯз зеро ки бинед ки як қонуни дар физикаи муосир як қонун аст, қонуни мурури замон мегӯянд. дирӯз дер шидагӣ аст, дирӯз барвақт буд, фардо дер мешавад. имрӯз бояд шурӯъ кард. технологияи нами
фейсбук, тикток, инстаграм аст ки ира бояд хуб нақшнигор бутӣ ва дар ҷомеа мисли ба истилоҳи русӣ сарафони радио мегӯянд ку яъне аз ман ба шумо аз шумо ба дӯст ҳамеша бояд паҳн шава ки мардум бигӯяд о як чизи хуб яъне барои мардум дар зеҳни онҳо як чизи хуб бошад масалан барои чӣ мо гуфтем системаи ҷусттории додаҳои миллӣ ҳамеша системаи хубе ҳаст ки бояд вақте медонем бо ҳарфи муосири тоҷикӣ яъне бо кирилли бо ҳарфи ниёгон бо хати ниёгон маълумотҳоро мегӯяд ва аллакай дар зеҳни ӯ ҷо мешавад ки чӣ гуна як тоҷики мо як шаҳрванди мо як ҳамватани мо дар сатҳи байналмилал масалан рақобат нишон дода истодааст яъне маълум мешавад ки мо ҳам аз ҳаё ҳеҷ камӣ надоштем ва мо ҳамира бояд яъне ҳам фарҳанги худмон бояд қавитару хубтар кунем шумо медонед агар аз тибқи барое ки интернети мо ки пӯшида нест интернети мо камтар қиматтар аст ва ҳатто сарфи назарам мекунанд мардум қиматам бошанд мехаранд барое ки ин муосир аст ва мехоҳанд ки мардум дер накунанд ёки ақиб монда набошанд мехоҳанд ки бо ҳамо мардум яъне ки пешрафт дошта бошанд бо ҳамо ҳамқадами замон бошанд ба ҳамин хотир мо дар тибқи як мақоларо хондам мақолаи институтҳо ҳастанд ки меро ба шумор мегиранд ба қайд мегиранд дар 77-ум 78-ум ҷо қарор дорем аз 200 давлат не 200 давлати дунё не ки ба ҳар ҳоле аммо мо мехоҳем ки чӣ хеле ки надоим мо зикр мекунам мо мехоҳем ки ҳамон нуфузе ки мо доштем яъне мо аз қадиму аён як нуфуз доштем нуфузи мо доимо илму дониш буд мо беғайр аз илму дониш албатта дар даруни ӯ яъне ки ӯ худаш комил аст вақте ки мо ба ҳамон фарҳанги худ бигардем яъне ин шарт ва зарур аст агар мо ба ҳамон фарҳанг бигардем мутмаин бошем ки ҳамаи дигар роҳиша меёбанд масалан барои одами бо ақл як нуқта бас аст агар шуъур аст варна чӯ чароғ пеши кур аст масалан агар ҳама чи доро бошад чӣ хеле ки акам зикр карданд ай ҳама чи мактабҳои замонавӣ институтҳои замонавӣ роҳ сару либоси беҳтарин хӯрокҳои неъматҳои беҳтарин аммо шуъур ки нест намедонад чӣ кор кунад вай мегӯяд ки масалан охай масалан мо барои ин сатҳ расидан 10 солига мо рихмона фақат барои таҳлили ин кор додагием яъне одамо хиёл кардем ки ҳамихе ай ҳаво чӣ хеле омадаем аксихе нест албетта инша мегӯяд ки шумо гумон накунем ки илм ҳамихе дар ҷои худаш тавлид шид барои илм тавлид кардан як муҳандис як олим як донишманд солҳо мезанад то ин ки як нурро бирон кунад ё ки як саҳифаро бигушояд ва аммо имрӯз кор мекунанд албатта мисли бисёриҳо моро маълумот мекунанд ки мисли Google ёки Яндекс ёки дагдаг ё ин ки байдуи хитои ва ғайраҳо мо дар як сатҳи олӣ нестем аммо барои худ мо дар як сатҳи қаноатбахш қарор дорем ва мо қарор надорем яъне ки мо бо пешрафт карда истодаем яъне ин манзури чист ки ҳар толиби илм яъне донишҷӯ як мутахассис як корхона як вазорат як донишгоҳ ҳамеёро ба дурустӣ роҳандозӣ кунанд яъне аз системаи ҷусттории додаҳо рӯи кор бигиранд истифода баранд албатта ин бо хеле хубтару пештар мешавад ва мавод зиёдтар мешавад программе шумо сохтед амалӣ кардед чанд нафар дар ӯ кор мекунанд аслан 21 нафар айни ҳол заҳмат мекашем кор мекунем баҳри манфиатҳои миллату давлатмон аммо то 4000 нафара ҷойҳои корӣ омода кардаем яъне ки системаи фаромилӣ хоҳад шуд ва дар ҳар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ зердафтарҳои мо қарор мегиранд дар он ҷо албатта мутахассисон кор мекунанд то ин ки маълумотҳои ҳамун шаҳраку ноҳияҳоро ҷамъ карда дар мигем ки манобеъ ки ба истилоҳ дар базаи мо ҷой кунанд барои захира барои пешниҳоди баъдина дуруст мегӯяд гапҳои носаза мегӯяд программаи шумо метавонад ки онҳоро дар блокировка ёки манъ карда тавонад шумо медонед
аз лиҳози озодию истиқлолӣ ҳама тарафа озод аст. ин система аст. яъне ҳар маводеро ки қонунгузорӣ иҷозат медиҳад, ура ҳатман ёфта ба дархости ишон ҳатман маълумот ёфта метавонем. аммо ҳар чие ки мамнӯъ аст, яъне манъ кардааст, албатта уро меоваду, аммо кушода намешавад. албатта уро метавонад биёвад, аммо ӯ маҳкам аст. яъне мо алон аз тоҷикистон гирифтем, ба тоҷикистон додем маълумотро. аммо агар мо бо воситаҳои сему ҷустори хориҷа бикунем, ин маълумотро сараввал мо равона мекунем ба худди Амрикову, Аврупову, Русияву, дигар Хитою, дигар давлатҳо, баъдан нусхаи ӯро варда мода метиҳанд. яъне онҳо мо барои фақат танҳо барои дарёфти маълумот солона, яъне моҳона, мо агар моҳона бигирем зиёда аз 100 миллион пардохт мекунем фақат барои ҳамин транш, яъне трафики ҳамон доду гирифт мо, ва солона миллиардҳо. ва хуб беҳтар мешуд ки ин масрафҳоро мо барои пешрафти яъне ки инноватсияи худмон, яъне барои сохтани донишгоҳҳои иттилоотӣ, донишгоҳҳои инноватсионӣ, институтҳои кибернетика ва баъдан барои яъне ки иқтисоди миллии худмон равона бикунем. институтҳои бонуфузи Хитой як матлаберо чоп кардан ки дар Тоҷикистон чӣ қадар масалан занои масалан бевазан аст ва оиди онҳо камтар маълумотҳои ғаразнок доданд. аммо аз куҷо ин иттилоъ гирифта шуд? албатта аз системаҳои ҷусторӣ. онҳо дархост мекунанд ба масалан Амрико, ба системаҳои ҷосусӣ, яъне ба сохторҳои ҷосусии Амрикову, Русияву намедонам дигар, онҳо дар як маблағи муайян фурӯхта мешаванд инҳо. ва агар ин бо воситаи системаи милли мо шавад, ҳама инҳо дар дохили мо мемонанд ва ё ҳамаш дар асоси блокчейн аст, ҳама маҳкам аст, истифодабарандаро ҳеҷ ка намедонад ва ҳеҷ ка намедонад ки чӣ маълумот аст. яъне дар ин манзур ҳамон аст ки 21 нафар ҷавоби 10,000 метиҳанд. мисоли гап. барои ки инҳо беҳтаринҳоанд, лаёқатманданд ва инҳо мухлисанд. инҳо барои манфиатҳои миллӣ ҷони худшона метиҳанд. ба ин хотир омадан сарҷам шудем дар як тим ба хотири пешрафти инноватсияи миллӣ саҳм. агар мо аз нуқтаи геополитикӣ бигирем, ҳамин таҷрибаи имрӯзаи технологияи иттилоотӣ аллакай ба мо нишон дод ки Русияи абарқудрат имрӯз чӣ қадар шикаст хӯрд ба воситаи, яъне ӯ маҳз дар ҳамин системаи иттилоотӣ. ба хотири чӣ? онҳо солҳои тӯлонӣ истифода бурданд молҳои яъне системаҳои ғайримиллиро. яъне онҳо почтаҳои худшон қитӣ, яъне маводҳои шахси худшона бо системаҳои хориҷа додугирифт карданд. ва албатта онҳо медонистанд ки чӣ пинҳон аст пушти ҳамаи ин. ва ин барои миллати мо як дарси бениҳоят хуб шуд ки мо бояд имрӯз аллакай дер шид, аммо дер шид гуфта мо бояд нашинем. мо бояд аз ҳамин рӯз шурӯъ карда як муҳити хуберо бисозем ки ҳамун шикаст ба мо наояд. зеро ки ҳар боре ки шикаст масалан чӣ дар Русия меояд, чӣ дар ҳамсояи кишварҳои мо медонем ки ӯ моро ҳатман ба мо мерасад, ки ба мо таълуқ бевосита таълуқ дорад. дар оянда чӣ бояд кард? шумо медонед оянда ҳамчун илм вуҷуд надорад. ҳар коре ки имрӯз мекунем оянда мо мегирем. яъне мо имрӯз бояд ҳама каса ҳамчун алтернатива, мо намегӯем ки мо ҳама бояд сароҳатан ба ин система гузарем, аммо мо мегӯем ҳамчун алтернатива, масалан ки фарз кунем ки кушодем ҳамин пагои рӯзӣ омадем ки компютери кориро кушодем, мо саҳифа яъне равзанаи ҳатмии додаҳоро бояд бикушоем ва ҳар мавзӯе ки мехоҳем бо даҳва як чи аст мехоҳем бо ин восита медоем дохил мешавем, мебинем ин саҳми ҳар яке мо мешавад. имрӯз вақте ки барои мо суол карданд ки барои чӣ шумо грант намегиред аз хориҷо, барои чӣ шумо қати сохторҳои масалан хориҷа кор намекунед, барои чӣ мо рукни асли истиқлолияти худмонро бояд ғаразнок кунем, барои чӣ моро бояд аз хориҷа пул битиҳам. магар мо миллат нестем, мо худмон наметавонем як чи оддие ки
маъмури барои ҳифзи иттилооти мо, барои пешниҳоди иттилооти мо, барои амнияти иттилооти мост, мо бояд аз бегонагон бо ҳамон хислати хилмоқати дастдарози кардем дастнигарӣ кунем. Не охир мо ина майда байд. Албатта мо на институт ҳастем, на академия ҳастем, на университет. Мо ашхосҳое ҳастем ки яъне ки мо фарзандои миллат ҳастем. Ин миллат ба хотири манфиати ин миллат ин системаро сохтем ва майда худо хоҳад иншоаллоҳи таоло ба ҷои худ иншоаллоҳ мерасонем.